газетаи Зарафшон ки рӯзномаи ҳукумати шаҳри Панҷакент мебошад, соли оянда 90 сола мешавад. Дар тӯли 89 соли мавҷудияташ рӯзнома бо ду ном, яъне Коммунисти Панҷакент ва Зарафшон, бо ду забон, тоҷикӣ ва ӯзбекӣ, ва дар ду давлат Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ба нашр расидааст. Соли 1932 бо номи Коммунисти Панҷакент рӯзнома ташкил шуд. Ин нашрии ҳизби коммунист буд. Аввалҳо дар Самарқанд газетаро чоп мекарданд, рӯзномаро. ва соли 1963 бо ташаббуси собиқ сармуҳаррири рӯзнома Зайниддин Насриддинов номи рӯзнома дигар ба Зарафшон табдил дода шуд. редаксияи Зарафшон як мактаби бузургест ки чандин шахсиятҳои шинохта аз қабили Зайниддин Насриддинов, собиқ директори Итартас, имрӯза агентии миллии иттилоотии Ховар, Абдулаҳад Қаҳоров, собиқ раиси вазирони мамлакат, адибон Абдурофе Рабизода, Юнус Юсуфӣ, Абдурауф Муродӣ, Равшани Ҳамроҳ, Эҳсон Субҳон, Усмонҷон Эшонқулов таърихнигор, Муҳаммадшарифи Рустам, Мунира Асророва, Набиҷон Каримов, Қиём Шаропов, Мафтуна Қосимзода ва чанде дигарон дар ин даргоҳ кору фаъолият кардаанд. Рӯзномаи Зарафшон дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии мардуми шаҳри Панҷакент ҷойгоҳ ва мақоми махсус дорад. устод лоиқ меҳмони доими мо буданд. як ҳайати хурдака ки рӯзномаи Зарафшон иборат аз 7 нафар тавонист ки устодро дар ҳамон солҳои охирини салатанати шӯравӣ ба номзад ба вакилии маҷлиси шӯравӣ ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ намояд. аввал баҳс рафт ки як коллективи хурдакак наметавонад ин корро карда тавонад, лекин мо исбот кардем ва қонунҳоро диданд ки ин кори мо дуруст аст ва номзадии устодро ҳамчун номзади рӯзномаи мо пазируфтанд. айни замон дар редаксияи Зарафшон 9 нафар фаъолият доранд ки аз онҳо 4 нафар дар ҳайати эҷодӣ мебошанд. аммо бо вуҷуди ин редаксия ба журналистони касбӣ эҳтиёҷ дорад, мегӯяд Луқмон Қурбон, сармуҳаррири газетаи Зарафшон. ба мо имрӯз журналистони касбӣ, онҳое ки масалан факултети журналистика тамом карданд, қобилияти хуби навиштан доранд, намерасанд. мо чандин маротиба дар рӯзнома эълон чоп кардем, журналистонро ба кор даъват кардем. баъзеҳо омаданд, баъзеҳо диданд, шароита диданд, имкониятҳои молиявия диданд. буданд миёни онҳо қобилият журналистони соҳибистеъдод, қаламашон маълум, барои мо мақбул, вале азбаски шароити молиявӣ, ҳаҷми маош кам буд, онҳо бештар аз идеяҳои дурдаст буданд, хоҳиши кор кардан накарданд ва онҳо рафтанд ба рӯзномаҳои ҷумҳуриявӣ. собиқадори соҳаи матбуот Турдибой Солеҳзода мегӯяд, Зарафшон барои мо ҷавонони он давра як даргоҳ ва мактаби муқаддас буд. ман нахустин маошамро, маоше ки худам кор кардам, ҳанӯз соли 1973 ва ё 72 аз рӯзномаи Зарафшон, аз ҳаққи қалами Зарафшон гирифтам. хуб дар хотир дорам 3 рублу 45 копейки давраи шӯравӣ ин ҳаққи қалами чанд хабари нахустини ман ки синфи 9 ва ё 10 мехондам дар Зарафшон чоп шуда буд ва дастам омад. бо амри тақдир соли 80 баъди хатми донишгоҳ ман ба Зарафшон омадам. корро аз мусаҳҳиҳӣ оғоз намудам ва баъдан тӯли 20 сол дар рӯзномаи Зарафшон кор кардам. рӯзномаи Зарафшон бо нафароне ки онҷо буданд, устодони хубе ки онҷо буданд, як мактаби бисёр хубе буд барои ман ва дигар рӯзноманигорони ҷавоне ки онҷо ба кор омада буданд. дар замоне ки авҷи тараққиёти техникаву технология аст ва ҳама ба шабакаҳои интернетиро овардаанд, фаъолияту ба таб расондани як нашрия, ба хусус нашрияи музофотӣ, як қаҳрамонист.